ассалому алайкум апа хӯҳарони азизу модарони меҳрубонам, ҳама каса хуш омадед ба канали мо духтаро. имрӯз дар навори мо трайфл тайёр карда мешавад. рецептоша духтаро дар рӯи экран нависта мебарам чӣ дар корай ва тарзи тайёр карданша бо диққат шумода нишон метиҳем. марҳамат кунед духтаро. 5 дона тухма сафедиша аз зардиш ҷудо карда ҳамроҳи шакар лат мекунем то манам хел сафед шидан шад духтаро. баъдан какаоро қатъи орд якҷоя мекунем. дар анами ҳолати какао қатъи орда якҷоя кардан духтаро разрехетили қатъи ванилина фаромӯш накунед тамошобини азизи ман. ва зардии тухмам баъде ки шакара қатъи вай взбиват карда мегирем тамошобини азиз, сафедии тухм зардии тухмам андохта миксер қатъи 1 дақиқа тоб дода баъдан какао орда меандозем. бахшиш апа хӯҳарои меҳрубонам, ман навор карда будам, рости телефонам дар ҳамин ҳолат мурда будаймада занг зада будиян ҳамиш дар камера наомад. бисёр узр мепурсам. 5 дона сафедии тухм ҳамроҳи шакар аралаш мекунем апа хӯҳарои қандам. баъдан вая меандозем. зардии тухм андохта як бор миксер қатъи лат мекунем. какао орд разрехетил ванилина меандозем. ҳамаша хушрӯ када лапоткача қатъи далиша аралаш мекунем духтаро. чӣ хеле ки дар навор дидестед ман фаромӯш кардам разрехетил қатъи ванилин андохтана. вақте ки мада занг задан апликатсия кардам духтаро. ба ҳамун хотир ҳеҷ гап не вая исправит мекунем ҳолата. 1 қошуқ орди дига қуш карда анами разрехетил ванилина аралаш карда бо орд дар хамирмон андохтем духтаро. яъне ки 6 қошуқ орд шиду 1 қошуқ вай шид какао духтаро. марҳамат кунед апа хӯҳаро, чӣ хеле ки дар навор диден лапоткача қатъи хушрӯ када кофта гирифтем. баъдан дар лист андохта барои пухтан дар ҳарорати 180-200 градус мемонем. аввал такша мепазем духтаро, баъдан болоша. касоне ки духовкаошон фақат такшон кор мекунад, болошоне боло дамонеша ки такш насӯза духтаро. марҳамат апа хӯҳаро, хамири мо тайёр шид. ба духовка рой мекунем 180-200 градус дар муддати 20-15-30 дақиқа духовка. касе чӣ хеле кор кунад апа хӯҳарои қандам. чӣ хеле ки дидестен бисквитҳои мо беҳтарин шида пухтан, объёми хушрӯ додан, мулоимак воздушнӣ шидан. бисквитҳоро хушрӯ када брида мегирем. дар ин ҳолат духтарои азиз, касе ки блендер дора, блендер қатъи хушрӯ када зана орд када гира хушрӯ мешава ваёша бисквитоша. ман реза када буромадам апа хӯҳаро. барои кремш дар кора сливки 33% апа хӯҳаро. баъдан творожени сир дар ҳамин навор ҳамаша нишон дода гузаштагиам, бо диққат тамошо кунед. сливкаи 33% апа хӯҳаро ҳамроҳи сахарни пудра лат мекунем, взбиват мекунем, яъне хушрӯ карда. баъдан вақте ки сливкамон сахт шид, творожени сир андохта взбиват мекунем то сахт шидани кремон апа хӯҳаро. баъдан вақте ки кремон сахт шид, якчанд дақиқа гузошта ба мишокҳои кондитирӣ мегирему трайфелумоно ором метиҳем. чӣ хеле ки дар навор дидестен ман ами сливкаи 33%ро ҳамроҳи сахарни пудра лат кардестам. дар инҷа тамошобини азиз аз ҳами миксеру вай бисёр ролабозӣ мекуна. дар чанд навором шид мегӯм миксери ман хушрӯ кор намекуна, барои ҳамин дер сливкаи взбиват мекуна. касоне ки ҳамроҳи манам хеле миксерҳои ручной дорен, сабр кунед. вақте ки сливкаи взбиват карден сабр кунед то сливка сахт шиданша взбиват кунед, на истода. бисёр одамо мегӯянд ки взбиват намешава сливкамон. мешава, ҳамаи сливкаҳо взбиват мешава, фақат шумо камтар сабр кунед ки сахт шаваду взбиват шавад. анами миксерҳои ручной қатъи камтар қиина, лекин обязательно мешава апа хӯҳаро. чӣ хеле ки шумо диден сливкаи сахт карда гирифтем, ӯ қадар сахтам не, лекин сахт карда гирифтем. ҳозир творожени сира меандозем. ман дар инҷа нимша андохтам апа хӯҳаро, ай ним зиёдша андохтам. хушрӯ карда взбиват карда гирифтам. сахарни пудраша духтаро ман 2-3 қошуқ андохтагим. хутон бо чӣ қадар ширинхиракен нигоҳ кунед апа хӯҳаро. чӣ хеле ки дар навор дидестен ман творожени сира андохта взбиват кардестам. ногуфта намонад духтаро ки трайфели мо на заказ буд. заказ чӣ гуфт ки кремаш кам бошад, чӣ қадар крема кам истифода баре. ба ҳамун хотир ман малиновый джем истифода бурдам ба ҷои манами творожени крем. малиновый джем истифода бурдам дар қабатош, ҳамаша дар навор нишон додагием. ва трайфеле ки ман мехостам сер крем хеле накардам, барое ки дар заказ дига чӣ буд. ба ҳамун хотир дар охири навор нишон додагием ки чӣ хеле трайфела ман мехостам.
касоне ки серкрем мехӯранд, шумо сливкатона бисёртар гирена павхаро. Сливкое ки 500 миллиграмманд ку петмол ай ҳаваё истифода баред, кремтон бисёр мешава, ҳамаи ваётон серкрем мешава трайфелотон. чӣ хеле ки дидестен духтаро, мо кондитерскии мишокомона тайёр кардастем қати насадко. насадкое ки касе калонанд беҳад хубанд барои трайфел, ай касоне ки майдаҳанд камтар душворанд ҳамроҳи ниманборӣ. чӣ хеле ки дидестен насадкомона духта гирифтем. духтаро ин шоколад барои болошай, шоколади осони хонагӣ, 2 қошуқ сливочное масло, 2 қошуқ какао, баъд сахарни пудра 3 қошуқ ва ҳамаям меёра дар микроволновка об карда аралаш мекунем. дар охир сӯшони молоко андохта аралаш мекунем барои болои трайфелумон духтаро. чӣ хеле ки шумо дидестен, мо анамиҷода трайфелумона оғоз кардем. чӣ хеле ки гуфтум, насадкаи ман майда буд, камтар душворай, лекин беҳад хушромадан. чӣ хеле ки дидестен апавхаро креми ваймона творожени сирмона хушрӯ карда дар стаканчико мегирем. нам хеле гул духта меброем духтаро. баъдан бисквитомона мерезем. баъди бисквит ман малиновый ҷем рехтагием. чӣ хеле ки гуфтум, заказчигимон кам крем илтимос кардан. трайфел асосан серкрем ба маззаи креме ки мисол чӣ қадар вай дошта боша, лекин мо ба ҳар ҳол хоҳиши заказчигимонро рад накардем. кремша умуман кам истифода бурдем. чӣ хеле ки дидестен, малиновый ҷем истифода бурдум ба ҷои крем, барое ки бояд крем мешид, лекин нахостанд. ба ҳамун хотир азбаски хушк нашаваду бадхӯр нашавад, намихеле малиновый ҷем ҳам карда буромадам хушрӯ карда. баъдан ман намихеле чӣ хеле ки дидестен, кам кам крем карда буромадум бо болоша. баъдан бо бисквит меандозем. ҳамаша дар навор нишон додагим духтаро. баъди бисквит ман шоколад қати болоша хушрӯ карда оро додум, барое ки баъди бисквит бо крем мешид, баъди крем баъд шоколад мешид. лекин мада ки кам крем гуфта буданд, дига крем истифода набурдум, фақат шоколад қати болоша гузашта буромадум апавхаро. бо диққат навормона тамошо кунед. агар ҳамаша гуфта нишон дода гузаштум тамошобини азиз, касоне ки аз рецепт мо истифода мебаранд, ҳам хеле трайфелҳои бамазза карда мехӯранд, мо бисёр шод мешем. ҳамаи кӯшишу заҳматҳои мо баҳри шумо апавхарои азиз. як бор дига хуш омадед ба канали мо. подписатсия кардана, лайк мондана фаромӯш накунед апавхарои қандим. дастгирии шумо пешравии мо ҳай духтаро, ва иншоалло дар оянда наворҳои рангу баранги тарзи тайёр кардани трайфел дар канали мо мешавад духтаро. трайфелам чандин намудҳои хича дора. ман яке намудҳои осонша шумода нишон дода буромадам. бениҳоят тарзи осон тайёр кардани трайфелай. чӣ хеле ки гуфтум, кам крем, касоне ки крема нағз намебинанд мехоҳанд кам крем бошанд ҳамроҳи ами оилаи мо ки бисквитни боша меган, анам хеле вай трайфели бисквитни кам крема шумода нишон дода гузаштум. ва дар наврҳои оянда креми бисёр истифода мебарам. вақтам нағз мебинам крема, шумодам нишон дода мегзарам ки серкрем чӣ хел мешавад, чӣ хел крема истифода бурдан дар корай барои гул дохтану барои дигар ороишҳо. иншоалло ки дар наворҳои ояндаи мо мешаванд апавхаро. марҳамат бо мо бошед. канали моро гум накунед, подписатсия кунед, лайк комментариярам фаромӯш накунед. ҳамаи заҳматҳои мо баҳри шумо аст апавхаро. чӣ хеле ки диден, мо боз ҳам гул андохта баромадем. баъдан бисквитҳои хеле мягкӣ, нежни хушрӯштаги бисквитмона андохтем. аз 5 дона тухм дидед чӣ хел бисквити хушрӯ буромад барои трайфелмон. анам хел гул андохта буромадем бо кам кам. дар асл чӣ хеле ки гуфтум, ин бисёр серкрем бояд боша, лекин ман бо фиқи талаби анами чӣ меган заказчигимон бисёр кам кӯшиш кардам ки дар наворам дидестен кам истифода барам ами крема. барои ҳамин дар болош баъд шоколад кардам. дар инҷо асл бисёр крем мешиду, крем қати болоша як хел мекардем, ҳавор карда баъд шоколад қати рисунка мекардем дар асл. лекин азбаски мора кам крем попросид кардан, мо нахостем ки ами кремш бисёр шава. манам хел боз кам кам гул андохта баромадему сраз ай болош шоколад кардем. шоколада хушрӯ карда оро додем ба чени дилмон. чӣ қадаре ки метонистем, чӣ қадаре ки кӯшиш кардем. дар навор нишон додагим апавхарои қандим. манам ин шоколаде ки худмон тайёр кардем дар болои трайфелмон анам хел карда меброем. касе ки чӣ хеле метавонад духтаро, ман анам хел карда буромадум.
дар анами охири навор нишон дода гузаштам ки ман чӣ хеле трайфл бояд мекардам. Шояд одамое пайдо шаванд ки трайфл ихел нест, крем надора, исуфта комментария кунанд. Барои ама павхарои меҳрубонмон ман нишон дода гузаштам ки ман дар асл бояд чӣ хел трайфл тайёр мекардам, вале ай ман чӣ хоҳиш карданд ман ҳамона тайёр кардам. Дар навор нишон додам павхаро. Боз як бор дигар шоколад мунайсар ору дода гузаштаистам. Бениҳоят анами шоколади хонагии самодельни бисёр ба маза мешавад. Духтаро ман чандин борҳо кондитерский шоколадҳои абишни истифода бурда дидагим. Чен анами шоколади худам тайёр кардагӣ кори мара осон кардагӣ нест. Ай намедонам ё омӯхта шудагим ҳам шоколад қатӣ. Шумодам тавсия метим беҳад арзон ай шоколади ямихе бепулайда маска қати какао шакар ва об мекунен разрыхителя сахарни пудрая мешавад шоколади бениҳоят ба маза барои украшениётон барои болои торт ва випечкотон аҷоибот ай маззашам хушрӯ мешавад. Беҳад ба маза мешавад манами шоколадҳо духтаро. Чӣ хеле ки диден трайфелҳоимон тайёр шидан ман хеле хушрӯ када буромадам ай болошон шоколад кати стаканчикода гирифта шумода сёмка карда нишон додаистам. Манам беҳад хушрӯ шидан ай пеш телефон ҳамаи зебогиро шумода передат намекуна. Бисёр кӯшиш кардам. Чӣ мегӯянд дар навор нишон додам барои шумо. Павхарои қандам бо мо бошен, канали моро дастгирӣ кунен. Ай ҳаматон миннатдорум. Хушомадан касоне ки навомадан, хушомадан касоне ки бо мо ҳастанд. Павхаро аз ҳаматон хоҳиш мекунам канали мода подписатсия кунен то ки бо мо бошен, моро гум накунен. Ай ҳаматон миннатдорум. Чӣ хеле ки диден инҷа трайфелҳои мо тамом шид. Ана ин намуди трайфела дар асл ман карданӣ будам духтаро. Манам хел сер крем дар боло ва дар поён крем, болошта манам хел шоколади рисунка, мобайништа бисквит. Ана хеле трайфела бисёр мехостум. Лекин дар закази мо умуман дигар чиз буд. Ба ҳамон хотир клиент всегда прав мегӯянд ки ҳам хеле гуфти клиент мона када додум. Ана ин намуди трайфелам шумо метавонед истифода барен. Аввал крем, баъд бисквит, баъд дар болош бисёртар крему шоколад анами хел рисунка када мебурен. Бениҳоят ин намудшам ба маза мешавад. Ин намуде ки ман ҳозир тайёр кардам иншам бениҳоят ба маза шудагӣ буд. Хулас интихоб дар дасти шумо. Касоне ки кам крем мехоҳанд марҳамат, касоне ки сер крем мехоҳанд ин намудаш. Ва иншалло дар наворҳои оянда чанд намуди тарзи тайёр кардани трайфела шумода нишон дода мегузарам. Хай павхарои қандам бо мо бошен. Хушомаден як бори дигар. То наворҳои оянда фаромӯш накунен подписатсия, лайка. Хай духтаро.